ассалому алайкум бародаро қавмҳо. хуб, имрӯз як сухане оиди хоҳари азизу меҳрубон мекунам ва гуфтание дорам. фалак парвои пайғамбар надорад, фалак парвои симу зар надорад. аҷаб расмест расми одамизод, ки ҷонаш меравад бовар надорад. аввалан ба ин хоҳари меҳрубон Файзигул гуфтанӣ ҳастам, ки Аллоҳи меҳрубон ҷои ин хоҳарро ҷаннатулфирдавс гардонда бошаву ба хешу пайвандону фарзандону наздикош сабри ҷамил дода боша. аллоҳу акбар. Файзигул яке аз ҳунармандони миллати тоҷик, яке аз занҳое ки иродаи мардӣ дошт, дар синни ҷавонӣ аз дунё гузашт. ва ҳар як ки мову шумо бояд ин рӯзро интизор бошем. хуб, оиди ин хоҳари азизи меҳрубон чӣ гуфтанӣ ҳастам? ин хоҳари азиз гумон мекунам, ки ин иродаи мардӣ дошт ва дар хонаи худ ятимҳоро парвариш мекард, ба воя мерасонд, тарбия мекард. ва ин гумони нек аст, ки Аллоҳи меҳрубон ятимпарварии иро нигоҳ карда, ӯро иншоаллоҳ ба амри худо соҳиби ҷаннатулфирдавс мегардонад. рӯзи хеле сахт аст. рӯзи ҷаноза ман назар мекардам, мардум хеле ғамгин буданд. мардум хеле ба вай дуоҳои нек мекарданд. ва дар ин ҷо як манзарае ман мушоҳида кардам. хуб, як зан модар ки ҳунарманд буд, хеле вақти дар шабакаҳо намебинем ӯро, ва ӯро мо дар ҷаноза дидем. ин хоҳари азиз ҳаётой муминова буд, ки дар ӯ ҷаноза як сару либоси тоҷиконаи фақирона дошт. ва аз ҳама таваҷҷӯҳи ман ба чӣ зиёд шид? ба тасбеҳи дасти ин зан модар, ки вай гирья мекарду тасбеҳ мегардонду субҳаналлоҳу алҳамдулиллоҳ мегуфту дар ҳаққи ин хоҳари ғурамарг дуоҳои нек мекард. албатта ҷаноза ин худаш як дарси зиндагӣ, як дарсе аст, ки мо ибрат бигирем ва мо гумон кунем, ки имрӯз ё пагоҳ ё лаҳзае пас морам дар анами тобут морам шустушӯй мекунанд, морам ҷаноза мекунанд, морам ба хонаи охират гисел мекунанд. ҳамаи мо дар интизори ин бояд бошем. хуб, ин дунё муваққатист. ваъдаи худову расул аст. каломи Аллоҳда гуфта шудагиай, ин дунё муваққатист. фақат агар ин дунёро мо истифода барем, барои ӯ дунё амалҳои солеҳ кунем, сари як ятима сила кунем, як ятима парвариш кунем, иншоаллоҳ ба амри худо гумон аст, ки мо соҳиби ҷаннатулфирдавс мешем. ва ин хислатҳо дар ин модаре, ки дар ин Файзигуле, ки иродаи мардӣ дошт, ин кор дар ӯ буд. ва иншоаллоҳ гумони некам дорем барои ҷаннатӣ будани хоҳари меҳрубон Файзигул. хуб,
дар ҳами ҳоли ҳозир мебинем ки мардум бисёри оилаҳо фарзандои худшонро тарбия карда наметавонанд. фарзандои худшонро сару либос хӯроки нағд пӯшонда наметавонанд. яъне ба чӣ мақсад намекунанд, ай уҳдаш намебироянд, ай ҳами фарзанд безоранд баъзеш, баъд деддому ба дигар ҷоҳо бисёр ваёра мебаранд мепарсоянд. ва ин иродаи мардӣ дошт ки ин ятиморо гирифта парвариш мекард. хоб албатта ин корро ҳар кас карда наметавонад. ин ятимпарварӣ, ин фарзанди азиз худаш нишонаи ҷаннатӣ будани ин аст. хоб дар ин дунё албатта мо муваққатӣ ҳастем. дар ин дунё чӣ қадар хайру саховату чӣ қадар дилбардорию чӣ қадар навозиш ба ятимону бечорагону бенавогону кардем, иншоалло номаи амоли мо сафед мешавад. ва мо бо худ чӣ мебарем? ягон чӣ намебарем, ягон дорогӣ намебарем, фақат савобу гуноҳ номаи амол мебарем. барои ҳамин бародаро ин рӯзро мо бояд интизор шавем ки имрӯзо пагоҳ морам дар ин аспи чӯбин моро ҳам савор мекунанду ба хонаи ахират, ба дунёе ки абадулобод аст, ба уҷо мо сафар мекунем. барои ҳамин бародаро хеле рӯзи сахт аст, хеле рӯзе аст ки худо ҳеҷ каса ин хел мисол дар айёми ҷавонӣ, дар айёме ки оли вай хиёл мекунем ки оли орзу умеди бисёр дошт, оли мехост ки аз ин фарзандо наберакҳоро аберакҳоро гирифта сари даст бирора, гирифта як навозиш куна, гирифта як сила кунаву як хумори дил бишкана. ин хел орзуҳо дошт. хоб барои ҳамин бародаро гуфтанӣ ҳастем ки ин хоҳари азиза, ин фарзанди азиза ҷоша ҷаннатулфирдавс гардонда боша. аллоҳу акбар. ва як чиз дига, ҳамчун тоҷик, ҳамчун мусалмон, на ягон воизи дин, на ягон домло, на ягон олими дин, ҳамчун як мусалмони оддӣ гуфтанӣ ҳастем ки гумон карданӣ ҳастем ки имрӯз ё фардо ин хоҳари меҳрибон шояд дар хоби баъзе наздикону пайвандонаш бидурояд. ман гумон мекунам. ва дар уҷа ҳатман вай мега ки ҳамин наворҳое ки дар ютуб, дар дискҳо, дар мисол шабакаҳо ҳастанд, ҳамин наворҳо бояд пок карда шавад. ягон фоидае нест ғайр аз ягон сураву ягон оёте ки мо мехонем ба авроҳи вай равон мекунем. беҳтарин кору савоб анамиай. наворҳои ӯро боло ютуб дига наброрем. вақте ки модарҳоро ҳамаи мо ҷанозаро дидем. модарҳоро, занҳоро вақте ки мо аз кафан, аз товут ба дохили қабр меорем, болояд як чодар мекашем. як чодар мекашем ки ҳатто вай кафанда печондагиай ягон ҷои вай маълум нест. ҳатто суроби ҳамун қолаби ҳамун одам, қолаби ҳамун зан модар бояд намоён набоша. як чодаре мекашем вая ба хонаи охират гисел мекунем. дидия дини мубини ислом чӣ қадар нозукиҳо дорад ки қадду баъди аз ин дунё рафтан қадду қомати вай бояд дигар одами номаҳрам бояд набинад. ҳоло шумо наворҳои ин хоҳари меҳрибонро боло ютуб бировардаистед. ягон фоидае надорад. ягон фоидае надорад. набирорем. хай ман ҳамчун як фарзанди мусулмон ба шумо гуфтам, агар сахтон бираса ҳазорон бахшиш, ба фикрам фоидаш ҳастаи зарараш нест. хоб фақат ин наворҳоро бояд пок кунем.
фақат дар ҳаққи ин агар дӯст бидорен, агар раҳмхорӣ кунен, як оёти қуръона, як сурае бихонен дар ҳаққи ин бубахшен, ҳаққи хоҳари меҳрубон. хоб барои ҳамин бародаро бисёр мушкилай. албатта ёд мекунӣ, албатта мехоҳӣ бибинам, албатта чӣ қадар вазбин аст, не ки дини мубини ислом чизе ки мега бояд мо амуро риоя кунем. мегӯянд дар зиндагӣ гардии хурмоитар беҳ аз он баъди сари ту медиҳанд хирвори зар, хирмани зар. ба дасти худ чизе кард, ба дасти худ чизе кард, сари ятимора, шиками ятимора, сару либоси ятиморо нигоҳ кард. хуш ба ҳолуш ки кафорати гуноҳ соҳиби ҷаннатул фирдавс мегардад. ин хоҳари азизи меҳрубони мо. боқӣ дар паноҳи аллоҳи пок бошен. дар ҳаққи хоҳари мо Файзигул дуоро фуромӯш накунед. аллоҳи пок ҷоша ҷаннатул фирдавс кунад. аллоҳу акбар.